ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. Шахсоне ки мошинҳои фурӯшӣ доранд дар ҳамин номер WhatsApp ё Viber равон кунед, мо дар видеоҳои оянда пешкаши харидорон мекунем. касоне ки бори авваланд дар канали мо, ҳатман подписатсия кунанд, видеоро лайк гузорӣ кунанд ва зангулачаи каналро пахш кунанд, то ки якумин шуда видеои моро тамошо кунанд. ҷои реклама холӣ аст. марҳамат, ягон кас фирмаи худро реклама карданӣ бошанд, ба ин номеро занг зананд, мо ба ӯ ҷавоб мегӯем. курси имрӯза 1000 рубли русӣ, 142 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 11 мошини фурӯшияи беҳтарин мошинои бародаро. дастгириро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои худро нависед. дастгирӣ аз тарафи шумо чанд қадар зиёд бошад, видео ҳамон қадар тез пешкашатон мегардад. якум мошин Mercedes S-Class Американка, соли бароришаш 2011, объем мотор 5.5, коробка автомат, ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, чӣ хеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 260 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 1,830 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. бародаро, дастгириро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои худро нависед. дуюм мошин ВАЗ 21099, соли бароришаш 1997, объем мотор 1.6, коробка механик, бензин, газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 5500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 38700 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. сеюм мошин Opel Hatchback, соли бароришаш 1997, объем мотор 1.6, коробка механик, бензини холӣ, ҳуҷҷатош 6 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархи ин мошин 25500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 179500 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. бисёри бародаро хостанд BMW тройка пешниҳод кунем. марҳамат, BMW тройка, соли бароришаш 2001, объем мотор 1.8, коробка механик, бензин, газ, ҳуҷҷатош 1 солаи бародаро. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа. нархи ин мошин 32000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 225000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед.
мошини панҷум Mercedes Sechka Classic соли барорашаш 2000 абиё мотори 1.8 коробка механик бензин-газ 1 сола ҳуҷҷат дора, 1 сола танировка дора, кондитсионераш кор мекуна, 4 баллони нав бо дискаҳои рамашкаш дора бародаро. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 60000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 422500 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. шашум грузовик газел соли барорашаш 2005 мотор 406 карбюратор бензин газ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи вахш. нархи ин мошин 36000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 253500 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. ҳафтум Mercedes Sechka Elegant объёмный соли барорашаш 2000 абиё мотор D коробка автомат бензин газ 1 сола ҳуҷҷат дора. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. вагон гирифтагиаша бародаро навай. нархи ин мошин 72000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 507000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. ҳаштум мошин Hyundai Starex соли барорашаш 2000 абиё мотор 1D коробка механик газ ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода. нархи ин мошин 35000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 246000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. нуҳум мошин Opel Astra G соли барорашаш 2000 абиё мотор 1.6 коробка механик бензини холӣ ҳуҷҷатош тамом шидагиаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва, район Одинцово. нархи ин мошин 140000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 19800 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед.
دهم ماشین نکسی دایوس соли барори 6996 абё мотор 1.6 коробка механик бензин газ 1 сола ҳуҷҷат дорам 7 моҳа танировка дорам. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархи ин мошин 12000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 84500 рубли русӣ мешавад. боз савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. ёздаҳум мошин Ford Fox соли барораш 2010 абё мотори ДВД ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва метро Анино. нархи ин мошин 350000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 49700 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед.